даврони соҳиб истиқлолии кишвар анъанаҳои миллию оинҳои аҷдодии халқамон аз нав эҳё гардида сол аз сол рушд намуда истоданд ки ин боиси ифтихор ва сарфарозии мардуми тоҷик аст. ҷашни меҳргон низ аз ҷумлаи оинҳоест ки онро ҳамасола кишоварзон бо дастовардҳои назаррас истиқбол менамоянд. аҳли заҳмати шаҳри деҳоти Кӯлоб бо намоиши дастранҷу ҳунарҳои мардумӣ ҷашни меҳргонро дар сатҳи хотирмон истиқбол намуданд. дар боғи марказии фарҳангу фароғатии шаҳр тамоми хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоат деҳот ширкат намуда дастранҷи хешро ба марази тамошо гузоштанд. таи чанд сол аст ки иди меҳргон ба қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иди миллии тоҷикон ҷашн гирифта мешавад ва имрӯзҳо дар тамоми ноҳияу шаҳр ва вилояти ҷумҳуриямон ин идро ба як шукӯҳу шаҳомат ҷашн гирифта истодаанд. ва имрӯз дар шаҳри Кӯлоб мана намоиши маҳсулотҳои кишоварзӣ рафта истодааст. аз он ҷумла ҷамоати деҳоти зиракӣ маҳсулотҳои кишоварзии мана каду, бодринг, помидор, дар ин ҷо маҳсулоти корхонаҳои саноатиро оварда шуданд. инчунин навъҳои тухмҳо ҳастанд ва сабзавот ба аҳолии шаҳри Кӯлоб пешкаш карда шудааст. ва ҳамаи ин шукрона мекунем аз истиқлолияти ҷумҳуриямон. ана ҳамин ваҳдат, ана ҳамин сулҳ аст, ана ҳамин истиқлолият аст ки чорабиниҳои фарҳангиву сиёсии мо дар як сатҳи баланд мегузаранд. орзу мекунам ки бигзор дар тоҷикистони азизи мо ҳамеша ваҳдат бошад, сулҳ бошад. дастархони мардуми тоҷикистони азизи мо пурфайзу бобаракат бошад. меҳргон яке аз ҷашнҳои бузурги мардуми орионажод аст ки дар мақому манзалат ҳампояи садда ва наврӯз буд. меҳргон дар давраи ҷамъоварии ҳосил фарӯ мерасад ва онро ҷашни хирман, ҷашни ҳосил ҳам мегуфтанд. зимни баргузории ин тадбир масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва мутахассисони соҳа бо намудҳои дастовардҳои кишоварзон шинос шуда маҳсули аҳли заҳматро муфид арзёбӣ намуданд ва таъкид доштанд ки соли равон майдони кишти зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла пахта ва сабзавот васеъ карда шуд ки ин омил имкон дод ки содироти маҳсулот ба маротиб зиёд карда шавад. мо имрӯз дар шаҳри Кӯлоб иди меҳргонро ҷашн мегирем ки дар ин иди меҳргон мо тамоми намуди маҳсулотҳои хоҷагии кишоварзиро ба намоиш бароварда бо нархҳои дастрас ба фурӯш бароварда истодаем. аз ҷумла мо дар ин иди меҳргон маҳсулотҳои кишоварзии ғалладонагӣ, сабзавотӣ, полезӣ ва дигар намуди сабзавотҳоро ба намоиш бароварда ба мардум бо нархи арзон дастрас намуда истодаем. дар баргузории иди меҳргон дар баробари кишоварзон омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ, кормандони корхонаҳои саноатӣ низ ширкат варзида намунаи дастовардҳои хешро пешниҳоди ҳозирин гардониданд. дар қисмати дуюми чорабинӣ баъди натиҷагирӣ аз ин тадбир роҳбарони хоҷагиҳо барои иштироки фаъол бо сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои таъсис намудаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ сарфароз гардиданд. барномаи рангини ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳр пешниҳоди тамошобинони сершумор гардид. раҳматалӣ назри эраҷи қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор.